Келин, писарам аз Русия пул фиристодааст, зуд рафта гирифта биёед. Диси, буваҷон? Ҳа, ҳа, шуд, шуд. Бас, фардо ҷамъ шуда мерем диданда. Ҳа, шуд, шуд, мерем. Ҳа, ҳа, Санҷарам мерад. Ҳа, ҳа, ман мегӯям, пешаманда мегӯям. Худо, ҳа, телефон накунӣ. Не, хоб, майли, майли, давай, брат, хай, ошно, хоб, хоб. Ким, ким ай? Акмал телефон кард. Авай баха занаша парофта ваштку, турма шудку 6 сол ба. Ҳама вай дидан равем, бо ҳамсифо ҷамъ шуда гуфтааст, ҳама дидан равем. Ту нашундиме? Э, не, охи, ин набудаги гап, э? Ой, баха занаша партофта, турма шуд, 6 сол додан сӯда шуд. Ҳеч ким занаша партофта, охи, турма нашудаст. Манам занама партофтам, ягон хел турма шудагиш не, ягон хел проблема ҳам шудагиш не даже. Не? Не, охи, тобра. Ту Набудаги гап ай. Ту а чандум этаж пафта будӣ? Чихе, а этаж? Баха занаша а шиштум этаж партофта, турма шуд. Амехе гӯ? Ҳа. Ман ҷудо шудагима гуфтам. Не, чи не, а шиштум этаж парофтагӣ занаша. Ман партофтаги ҷудо шудаст кедам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.